салом алейкум дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо расонданем ин хабарро ки як бародармон як мошини хуб гирифтааст ки 7 одам мебарад. боз бисёртар бори шуморо метавонад ба нархҳои арзон ва метавонад ки борои шуморо ба осонии тезтар ба Тоҷикистон бурда расонад. бародарони азиз, ин мошине ки мо дар ин ҷо видеошро мегузорем, шумо тамошо кунед. дар ҳақиқат мошини хуб аст, мошини комфорт аст ва беҳтару хубтараш ки ба Тоҷикистони мо поезд намерава. аз ҳамин сабаб хеле мошино бисёртар шава ки мо тавонем ба падару модари худ, ба бародарони худ, ба дӯстони худ бисёр тӯҳфаҳои зебо, тӯҳфаҳои хуб ва вазмин роҳӣ кунем. касе халаденинг дора, стиральни мошина дора, мошинкаи дарздӯзӣ дора. чизе ки шумо дошта бошед, ин видеое ки дидесен дар ин ҷо рафта истодааст. дар ин мошин шумо метавонед чикор кунед? равон кунед. бародармон бародари шиноса, ҳамаи дар шаҳри Екатеринбург мешноса. дуроен дар канали шифоратон обуна шавед, силкаша дар поён мемонам. зулфиқор Назриев ҳастай, ҳофизи ҳамин шаҳри Екатеринбург, ҳофизи шинохтаи Тоҷикистон аст. бародармон мошин гирифтагиай. ин мошина чӣ хеле ки шумо дидесем бениҳоят мошини комфорт астай. ин реклама нестай, ин хабар аст барои шумо дӯстони азиз. ин касе ки мехоҳад боз ҳамин хеле мошинои худро реклама неу хабар диҳад ба мардум ки метавонад ба мардуми мо як чи фоида расона. марҳамат, мо ройгон, яъне бепул метавонем реклама кунем, гуфти гапо ба дигарон бо хабар дода расонем. дӯстони азиз, ин бародара номероша таблои экран мана чӣ хеле ки дидестед мондаем ва куҷо рафтанашон. душанбе меравад, куҷо Самарқанд меравад, Бухоро меравад. касе агар хоҳед ки тамошо карда равем, пас шумо бо ҳамин бародармон метавонед равед. дар раҳ шеъру суруд хонда меравад. хеле ҳолати шуморо хурсанд мекунад. хеле хурсанд мешем бо ин бародармон. албатта ман ваъда метиҳам дӯстони азиз ки ба ҳамин мошин ман худам аз шаҳри Екатеринбург ба Тоҷикистон насиб бошад меравам. ҳама ҷое ки мо меравем ба навор гирифта дар ҳамин канал мегузорем. дӯстони азиз, шумо ҳам ҳамроҳи мо бошед. дар ҳамин мошин рафтанро фаромӯш накунед. боро агар худатонам наред, боротонро роҳӣ кунед. агар ҳамин одам боварӣ надошта бошед ё ки мо боварӣ надошта бошед, дуроен дар описания канали худаш мондагиа ё ки дар YouTube Зулфиқор Назриев занед меброяд. дар каналаш подписатсия кунед, боротона ба дасташ равон кунед. иншоалло боварӣ дорем ки ба хонатон соҳ саломат рафтан мерасад. дӯстони азиз, пас фаромӯш накунед ки ин рекламаи пулакӣ нест ва шумо ҳам метавонед камаз доред, автобус доред, мошин доред, ба мо фиристонед, наворбардорӣ кунед худатон, ба мо фиристонед, мо дар каналмон мемонем. ройгон, яъне бепул аст. фаҳмо? пас лайкро фаромӯш накунед. то бозид дӯстони азиз. ай гап зана қутқу дар ман шуда.